салом тамошобинони арҷуманд. Нашри навбатии барномаи ахбори Вазорати корҳои дохилиро бо умеди тинҷиву осудагӣ, таъмини адолати иҷтимоӣ ва риояи қонун тартибот аз фаъолияти милитсияи кишвар манзур медорем. Дар студия бо шумо Моҳрухсор Таваллузода. Имрӯз дар барнома тамошо кунед. ошкори ҷинояти роҳзанӣ дар хориҷи кишвар, гумонбарон ба даст афтоданд. мо айтҳафса гуфтем милисион карочи гирифтем рафтем тарафи граница. расониндани зарари вазнин ба саломатӣ бо оқибати марг дар ҳолати мастӣ. Ман акун гутел кунам гуфтам зафар бираугам бегирамам бо дусета зад. Ҳамин метарсонам гуфта корда кисам гитта ҳамт кунам ҳамин ҷашбет зад. милитсияи пойтахт паҳнкунандагони воситаҳои нашаддорро боздошт намуд. шарҳин ва дигар хабару гузоришот дар нашри навбатии барномаи ахбори Вазорати корҳои дохилӣ. коркардҳои оперативии муваффақонаи кормандони шуъбаи Вазорати корҳои дохилии 2 дар ноҳияи Сино ҳаракатҳои ҷиноятии 7 нафарро бепарда сохт, ки дар фурӯши воситаи нашъадор маводе ки метавонад садҳо нафарро ба мубталои нашъамандӣ гирифтор намояд даст доштанд. ин нашъаҷалбон сокинони минтақаҳои гуногуни кишвар буда мехостанд ин бори заҳрогенро ба муомилот бароранд. ҳамкоронамон тафсилоти бештар доранд. аз ҷониби кормандони шуъбаи Вазорати корҳои дохилии 2 дар ноҳияи Сино дар асоси маълумотҳои оперативӣ як гурӯҳи муташаккили ҷиноятии нашъаҷаллоб ки дар ҳудуди шаҳри Душанбе ба интиқол ва фурӯши воситаҳои гуногуни нашъадор машғул буданд, таҳти коркардҳои оперативӣ қарор дода шуданд. дар натиҷа 7 нафар нашъаҷаллобон зимни ба фурӯш гузоштани воситаҳои нашъадори навъи метамфетамин ва ҳашиш дастгир гардиданд. роҳбарии ин гурӯҳи муташаккили ҷиноятиро Шамсиддинзода Абдураҳмон соли таваллудаш 1983 бар уҳда дошта, воситаҳои нашъадорро аз ҳаммаслакони ҷиноятии гурӯҳҳои нашъаҷаллоби афғон қабул намуда, бо ҷалби дигар ҳаммаслакони худ дар ҳудуди шаҳри Душанбе ба фурӯш мегузоштааст. дар натиҷаи коркардҳои оперативии ҷустуҷӯӣ ҳаммаслакони номбурда Мухторов Комил соли таваллудаш 1988, Намозов Аҳсан соли таваллудаш 1997, Гулов Ҷалолиддин соли таваллудаш 1998, Мадрахимов Нуриддин соли таваллудаш 1996, Давлатов Дилшод соли таваллудаш 1996 ва Кароматуллои Неъматулло соли таваллудаш 1993 дастгир карда шуданд. тафтишоти пешакӣ муайян намуд, ки ба даст овардани маблағ ва истеъмоли воситаҳои нашъадору кайфияти яклаҳзаина боиси ташкили ин 7 нафар аъзои гурӯҳи муташаккили ҷиноятӣ гашта, дар ҳудуди шаҳри Душанбе ба дигар истеъмолкунандагон маводҳои мухаддири заҳрнокро ба фурӯш мегузоштанд. дар натиҷа аз ин гурӯҳи муташаккили ҷиноятпеша 657 грамм маводи психотропии метамфетамин ва наздики 2 килограмм воситаҳои нашъадори навъи ҳашиш дарёфту мусодира карда шуданд. айни замон ин 7 нафар гурӯҳи нашъаҷаллоб дар ҳабси пешакӣ қарор дошта, нисбаташон бо моддаи 200 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда шуда, тафтишот идома дорад. фаъолият аз рӯи методҳои оперативии ҷустуҷӯӣ баъди ворид гардидани муроҷиати ҷабридаи ҷинояти роҳзанӣ моҳаҷири 27 сола ба риёсати кофтикои ҷиноятии Вазорати корҳои дохилӣ гиреи сарбастагии ҷиноят ошкор гардид. дар ҷинояти махсусан вазнин роҳзании шаҳрвандон Гулов Комрон соли таваллудаш 1999, Шоев Самад соли таваллудаш 1997 истиқоматкунандагони шаҳри Норак ба ҳайси гумонбаршуда дастгир гардиданд ва нафари сеюм Сангов Суҳроб дар кофтиков қарор дорад. тавре ҷабрида Исматзода Комрон нишон дод медиҳад, нафарони болозикр аз ӯ як миқдор маблағ қарздор буданд ва санаи 5 октябри соли 2024 бо даъвати ин гурӯҳи ҷиноятпеша барои гирифтани маблағи додааш аз Федератсияи Россия ба шаҳри Алматои Ҷумҳурии Қазоқистон сафар мекунад. сипас боздоштгардидагон Исматзода Комронро ба ҷои хилват, яъне берун аз шаҳр ба дохили дарахтзор бурда, бо истифода аз ҳар гуна олот ӯро мавриди латукуб қарор дода, 250 000 рубли русияшро тасарруф ва аз ҷои ҳодиса фирор мекунанд. ҷое ки мара даъват кардан бояд пули қарз ба медодам, дар ҷои ҳамун даъват кардаишон бо ҳамроҳи бародарон як чанд нафар маро латукуб карда ба шахсони бегона 2 нафарашон мешинохтам. Шоев Садам Гулов Комрон 4-5 нафар як шахсои бегона латукуб карда бо чӯбдаст бо арматур зада сарамро мисол шикастанд.
кашлок ҳам документҳо ҳамро ҳама чанд бо 250,000 рубл дига ҳам гирифта аҷои ҳодиса ғайб задам ва дар беморхона Алмата бемор вазми хоб будам. баъди тавбат гирифтан ман ба ҷуруми тоҳисон омадам ба мақомоти корҳои дохилӣ хабар додам. гирифтем документҳоша ки ва ба номи комрон аз ҷош хеста гирифт хостем оро бигирем асад хатимон биёя нашид ва гирифт мо документҳоша хатимон гирифтагӣ будем документҳоша хатимон гирифтем ва гаштем мо дар такси шиштем абранда омадем дар граница дам танҳо шудем да мисол адам мушталаға задем ки бахшиш пурсаем мисол ҳамин коро накард ба ҳамон ҳолада комрон бо дашном кард гирехт паспорташ дар дасти мо монд паспортша гирифтем мо айтарса гуфтем милисон наёран карочи гирехтем рафтем тарафи граница. айни ҳол корҳои фаврии ҷустуҷӯӣ барои дастгирӣ намудани нафари сеюм идома дошта аз рӯи ҳодиса бошад бо моддаи 249 кодекси ҷиноятӣ парвандаи ҷиноятӣ оғоз гардида тафтишоти пешакӣ давом дорад. баҳри таъмини ҳаракати мунтазами воситаҳои нақлиёт дар роҳҳои нақлиётгарди вилояти хатлон чорабиниҳои мақсадноки кормандони бозрасии давлатии автомобилӣ пайваста доир карда мешавад. аз рафти як чорабинии судманд ки аз 15 то 25 феврал идома дошт ҳамкоронамон гузориш таҳия намуданд. طبق نقشه چورابینی پیشبینی شده رهبریت هیئت کارمندان شعبه بازرسی دولتی اتومبیلی ریاست وزارت کارهای داخلی در ولایت ختلان دوام 10 شبانه روز از سنه 15 تا 25 فوریه با نام شرطی پیاده‌گرد در حدود راههای شهر و ناحیه‌های ولایت ختلان عملیات برگزار نمودند. ضمن برگزاری عملیات مذکور یک قطار کمبودی‌ها را آشکار ساختند که برخی از شهروندان به عادی‌ترین قاعده‌های بی‌خطری حرکت در راه اعتبار نمی‌دادند که این حالت باعث نگرانی می‌باشد. از جمله به علامت‌های راه چراغک‌های راهنما اعتبار نداده از جای‌های ممنوع و خطرزا راه ماشینگرد عبور کرده می‌گذشتند که این عمل ناجایشان با رخ دادن صدمه‌های راه و نقلیات انجام می‌یابد. جریان برگزاری عملیات با اظهار نگرانی ناظران راه اطلاع دادند که محض در حدود راه‌های شهر باختر بنابر راه ندادن به پیاده‌گردان رانندگان زیاد بازداشت و نسبتشان پروتکل‌های مأموری ترتیب داده شد. از جمله ساکنان شهر باختر اربابov نصرالله راننده واسطه نقلیات الکترومبیل تمغه BID قید رقم دولتی 8005 TT03 سیف‌الدین رمضان راننده واسطه نقلیات تمغه اوپل استرا قید رقم دولتی 6970 OZ03 و ساکنان ناحیه وشت رحیموف نسیم جان راننده واسطه نقلیات تمغه اوپل استرا قید رقم دولتی 4747 VK03 توریف شکرالله راننده واسطه نقلیات تمغه اوپل وکترا قید رقم دولتی 2289 VC03 در مورد حرکت پیاده‌گردان مانع گردیده وضعیتشان را زیر خطر گذاشته بودند و قید گرفته شده نسبتشان چاره‌های لازمه اندیشیده شد. ندیدم پیاده‌گردان از پیاده کرده خود پشیمانم و پیاده‌گر را ندادم از کدبر کرده خود پشیمانم. با مقصد هشدار ساختن پیاده‌گردان از پیامدهای ناخوش قاعده ویرانکنی‌ها از جانب کارمندان بازرسی دولتی اتومبیلی ریاست وزارت کارهای داخلی در ولایت ختلان ورقه‌های اطلاعاتی تبلیغاتی در واسطه‌های نقلیات مسافرکشان خاصه اتوبوس‌ها نصب شده است. علاوه بر این بین رانندگان مسافرکشانی ترمینال‌ها و طالب علمان مؤسسه‌های تعلیمی شهر و ناحیه‌ها ضمن برگزاری ملاقات‌ها کارهای فهماندهی وسعت یافته مسئولان نهاد مذکور تصمیم دارند با این وسیله نظام حرکت را در حدود راه‌ها در همه فصل سال معتدل و بخوف نگاه دارند. کارمندان شعبه وزارت کارهای داخلی در ناحیه اشت با گرفتن اخبارات فوری در خصوص مناقشه هلاکت آوری دو ساکن جماعت دهات آریان ناحیه مذکور باعث گرم گمانبری جنایت را بازداشت نمودند. جلبی گمانبر شده شهروند ارگشو فیض‌الله سالی تولدش 1974 اقامت کننده همین ناحیه به جوابگری جنایتی نتیجه کرداری به جامعه خوفناک او میباشد. شرح بیشتر در گزارش подполковник میلیسیا اکبر شریفی. گمانبر شده سنه 11 فوریه تقریبا ساعت 23:55 دقیقه در خانه اقامتیش با شهروند داداجانوف ظفر محمدجانویچ سالی تولدش 1980 مناقشه کرده با استفاده از کارد آشخانگی به او جراحتی جسمانی میرساند که خودی همان روز در بیمارخانه به هلاکت میرسد. با معلومات دریافتی هر دو اشتراکچی حادثه در حالت مستی قرار داشتند. سلام یک زد ولی هیچی پشتگی نبود. من خونگی چیز کتی بیدم من گفتم اون تراک میگم خمیر تکس کنه همون خیلی کتی
بعد پایین فرامد من پایین فرام دام پیشش من اکن گوتیل کنم گفتن زفر براوگم بگیرم من با دو سیته زد همین میترسونم گفتن خورده کسیم گیته هم کنم همین جشبت زد. тафтишоти пешакӣ муайян кардааст ки ҷабрдида ёки марҳум зафар дадоҷонов дар ҳолати мастӣ ба хонаи ҳамдиҳааш эргашев меояд ва байнашон муноқишаи лафзӣ баъдан ба задухурди ҳамдигар ранг иваз мекунад. дар натиҷа яке калтаки чӯбӣ ва дуюмӣ кордро ба сифати предмети ҷароҳатрасонанда истифода бурдааст. як зарбаи ба қисми китфи дасти чап расонидаи Файзулло Эргашев ва ҷароҳат бардоштани раги хунгарди калони бозу ба хунравии зиёд боис гашта Зафар Дадоҷонов дар беморхона вафот мекунад. ҳарчанд гумонбаршуда ва наздикони ӯ доғи хун ва дигар изҳои ҷиноятро нест карда бошанд ҳам мақомоти милитсия ва прокуратураи ноҳияи Ашт асли воқеаро рӯшан ва нисбати гумонбаршуда бо дастрасии талаботи моддаи 110 кодекси ҷиноятӣ парвандаи ҷиноятӣ оғоз гардид. санаи 16 феврали соли ҷорӣ тахминан соати 2:30 дар ҳудуди бозори марказии шаҳри Панҷакен ҳодисаи ҷиноятӣ содир шудааст, ки дар он хислати бераҳмӣ ва бадбинӣ нисбат ба ҷамъият ва ҳаёти инсон аз тарафи содиркунандааш дида мешавад. ҳаракатҳои ҷиноятии шаҳрванд Бобомуллоев Ҷамшед соли таваллудаш 1974 сокини шаҳри мазкурро камераи мушоҳидавӣ сабт кардааст, ки чӣ гуна қасд ба ҷони ноболиғи 8 сола кардани ӯ барҳало намудор аст. идомаи ҷиноят дар гузориши навбатӣ. гумонбаршуда аз ҷайбаш кордро гирифта ба ноболиғи роҳгузар ки умуман барояш шахси бегонаву ношинос мебошад корд зада ҷароҳати ҷисмонӣ мерасонад. дар бозори марказӣ духтарчаи ноболиға бо кадом мақсад корча задед? дар ин бозор омадам як кор дидам як духтарча пешам омад дар назарам шум дод задам гузаштам. агар ба шахсияти гумонбаршуда таваҷҷӯҳ намоем, гуфтанд ба маврид аст ки соли 2009 барои содир намудани ҷиноятҳои ахлоқӣ бо моддаҳои 138 ва 139 ҳамзамон барои таҳдиди куштан бо моддаи 120 кодекси ҷиноятӣ суд шуда моҳи октябри соли 2024 баъди адои ҷазо аз муассисаи ислоҳӣ озод шудааст. ҷинояти навбатиро дар ҳолати мастӣ ва бо омодагии пешакӣ содир намудааст. харидории олоти корд омодагӣ ва ислоҳнопазириро тасдиқ менамояд ки боз роҳи ӯро ҷониби маҳбасхона тахту ҳамвор намуд. милитсияи шаҳри Панҷакент бо изи гарм гумонбаршуда Ҷамшед Бобомуллоевро боздошт намуда хабар медиҳад ки вазъи саломатии ҷабрдида хуб мебошад. кирдори ба ҷомеа хавфнокро тафтишоти пешакӣ ҳамчун сӯйқасди одамкушӣ бандубаст карда гумонбаршуда дар ҳабси пешакӣ қарор дорад. инҷо расидем ба поёни намоиш. ба шумо тамошобинони иззатманд тансиятӣ, рӯзгори осуда ва орӣ аз кирдорҳои зидди ҳуқуқиро таманно дорем. бо милитсия ҳамкорӣ намоед то ин ки суботу осоиштагӣ дар ҷомеаи мо таъмин бошад. хайр.